ҳамду сано ба парвардигор ва дуруди бепоён ба паёмбари охирзамон муҳаммад ибн абдуллоҳ л у всм ва олу асҳобашон аммобду асму лйкум вараҳматулҳ вабаракту дарси 27м асҳобу ёрони паомбар с вро дӯст медорем вале дар муҳаббату дӯстӣ касе аз онҳоро ифрот намекунем аз касе аз онҳо безорӣ намеҷӯем ва ҳар касе ки онҳоро бадбинад ва ба бадӣ ёд намояд ӯро бад мебинем ва асҳоби паомбар с л вм ро фақат ба некӣ ёд мекунем ва дӯст доштани онҳо нишонаи дину имон ва эҳсон ҳисоб мегардад ва бадбинии онҳо баёнгари куфру нифоқ ва туқёну саркашӣ мебошад яъне чӣ тавре ки аллоҳ ва паёмбараш асҳоби худро дӯст медоштанд мо ҳам онҳоро дӯст хоҳем дошт вале дар муҳаббати онҳо ба ифрот ва азҳадгузарӣ роҳ намедиҳем чунончи рофизиҳо нисбати алӣ рил анҳ рафтор намуда он касро беш аз мартабаашон бардоштаанд ҳатто ба дараҷаи улоҳият расониданд ҳамчунин аз саҳобагон безорӣ ва дурӣ намеҷӯем зеро ки воқеан онҳо муъминони комиланд як топарастии комил ва муҷоҳидони ростини уммати ислом ҳисоб мешаванд бинобар ин ҳар касе онҳоро бад бинад ва дар шаънашон сухани носазо гӯяд ки ин нишонаи мунофиқӣ аст ба адолату душмании ӯ бармехезем ва ҳамчунин фақат аз онҳо ёди хайр ва некӯ менамоем зеро ки паомбар с вм онҳоро дӯст дошта ва ба ин амр тавсия намуданд аз ҳамин ҷиҳат муҳаббати онҳо нисбати сиҳатии дин ва комилии имон ба шумор рафта буғзу бадбинии онҳо баёнгари куфру нифоқ ва туғёну гардамфарозӣ мебошад аллоҳ аз ин гумроҳӣ моро ҳифз намояд 9ч баъди вафоти рас хилофатро аввалан барои абубакри сиддиқ аз ҷиҳати фазилат ва муқаддамиёте ки дар ҷамии умати ислом дошт лоиқи сазовор медонем сипас барои умар ибни хаттоб баъд аз он барои усмон ибни аффон ва сипас барои али ибни абитолиб разил анм аҷмаин сазовор хоҳем донист ки онҳо хулафои рошидин ва пешвоёни ҳидоятшуда ҳисоб мешаванд ъне баъди даргузашти паомбар с вм хилофату роҳбарии уммати исломро барои абубакрисиддиқ р анҳ собиту сазовор медонем зеро ки ӯ дар ҷамии уммат фазилат ва муқаддамият дошта паомбар с вм ҳам дар чанд ҳадис ба хилофаташ талмеҳ ва ишора намуда буданд ва дар ҳақиқат рӯзи сақифа барои мусалмонон дар байъаташ иттифоқ намуданд баъди вафоти абубакрисиддиқ разиал анҳу хилофат барои умар ибни хаттоб собит мегардад зеро ки абубакрсиддиқ баъди худ халифа таъин карда буд ки ҳар дуи онҳо ёрони самимии расулл с всм ба ҳисоб мерафтанд сипас ба мақоми хилофат усмон ибни аффон рил анҳу ки шавҳари ду духтари паомбар с вм буд аз ҳамин ҷиҳат ӯро зиннурайн мегуфтанд мерасад ва баъд аз ӯ ҳзрати алиибн абитолиб р анҳ шавҳари фотима ки духтари паомбар с вм буд халифаи мусалмонон интихоб шуд ва аз шахсияти чаҳоргона беҳтарин асҳоби паомбар с вм буданд хулафои рошидин ва пешвоёни ҳидоятёфта ҳисоб мешаванд ва расули ал вм ба пайравии роҳу равиши онҳо тавсия ва сипориш карданд нпум барои даҳ саҳобае ки паомбар с вм онҳоро номбар карда ба даромадани биҳишт мужда додааст мо низ тибқи гувоҳии паомбар с л всм ба биҳиштӣ буданашон ва дар ҳаққонияти сухани он паомба гувоҳӣ хоҳем дод ва онҳо иборатан аз абубакр умар усмон алӣ талҳа зубайр саъд саид абдураҳмон ибни авф ва абуубайда ибни ҷарроҳ ки аз беҳтарин уммати ислом буданд алло таоло аз онҳо розӣ ва хушнуд шудааст яъне мо аҳли суннат ва ҷамоат имон меорем ба ин ки дар ҳақиқат паомбар с ал л всм ба даҳ нафаре аз асҳобашон сароҳатан мужда доданд ки онҳо дохили биҳиш хоҳанд шуд ки дар боло номи онҳо зикр гардид ҳамчунин мо ба ин ва дигар башоратҳо ки баъзе саҳобагонро низ муждаи дохилшудан ба биҳишт карда буд имон хоҳем овард тавре ки ин матлаб дар ҳадиси саҳеҳ собит гардидааст наваду шашум ҳар касе ки дар шаъни асҳоби паомбар с л всм ва дар шаъни ҳамсарони он кас ки аз тамоми палидӣ пок буданд ва дар шаъни авлоди расулло с вм ки аз тамоми палидӣ ва умури зишт поканд сухани некӣ гӯяд дар ҳақиқат аз нифоқ барӣ ва дур будааст яъне ҳар шахсе дар ҳаққи ёрони паомбар с всам ки воқеан онҳо беҳтарини уммат буданд ва низ дар шаъни занону фарзандони он кас ки ҳақиқатан онҳо аз тамоми палидӣ ва гуноҳу масият пок буданд суханҳои хуб гӯяд бешаку шубҳа аз марази нифоқу мунофиқӣ пок гаштааст бояд гуфт ки паомбар с вм ҳамеша супориш мекарданд ки нисбати асҳоб ва ҳамсарону фарзандони ӯ эҳтиром намуда ва суханони баъд вазиш дар ҳаққи онҳо ҷилвагарӣ намоем ва дар корҳои дин ба онҳо тақлид ва пайравӣ кунем хулоса тамоми асҳоби пайомбар с вмро беифрот ва дӯстдошта ба фазилату мақоми онҳо бардигарон эътироф хоҳем кард хулафои рошидинро тибқи тартиби вилояташон муқаддам медонем ва мақоми даҳёре ки паомбар с л всм онҳоро муждаи дохилшудан ба беҳишт карданд низ эътироф хоҳем кард ҳамчунин сароҳатан мегӯем ҳар касе ки дар шаъни асҳоб ва азвоҷу авлоди паомбар с вм сухани бад мегӯяд бешак ӯ мунофиқ гардидааст